ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки шумо хуб ҳастед. Бар шумо саломатӣ хоҳон ҳастам. Имрӯз душанбе 17 феврал $100 баробар ба 1090 сомону 20 дирам ва инчунин 100 евро баробар ба 1196 сомону 50 дирам. дӯстони азиз, аз шумо хоҳиш мекунем дар видео лайк монед, ба канали мо подписатсия кунед ва аз наворҳои нави мо бохабар бошед. раҳмат барои дастгирӣ. Худованд аз шумо розӣ бошад. ва 1000 рубли русӣ бо курси имрӯза бо тариқи Коммерсбанк 117 сомону 20 дирам баробар аст. иншоалло ки ноумед намешавем ва умедворем ки рубл боло хоҳад шуд. дӯстони азиз, айни замон тафтиш кардани шиносномаи хориҷӣ яъне ки загранпаспорт хеле душвор шудааст ва нархҳои гуногун. албатта ин ҳама бар шумо маълум аст. пас мо ин бародарро бар шумо пешниҳод мекунем ки бо нархи арзон яъне ки 700 рубл шиносномаи шуморо тафтиш карда медиҳад бо тариқи ФМС ва МВД ва судебни зардоженос, штраф дар МВД, патент дар база МВД ва дигару дигар ва ба саволҳои шумо ҷавоб медиҳад. шумо метавонед аз номи шабакаи мо салом гӯед ва бемалол ҳуҷҷатҳои худро тафтиш кунед. бар шумо барори кор хоҳон ҳастем.